аз тақдимоти Шаҳлу Сайфиддинова. дар зиндагӣ аз чизҳои зиёде метарсидаму нигарон будам, то ин ки онҳоро таҷриба кардам ва ҳоло тарсе аз онҳо надорам. аз танҳоӣ метарсидам, ёд гирифтам худро дӯст бидорам. аз шикаст метарсидам, ёд гирифтам талош накардан яъне худ шикаст аст. аз нафрати мардум метарсидам, ёд гирифтам ҳар кас назари худро дорад. аз дард метарсидам, ёд гирифтам дард кашидан барои рушди роҳ лозим аст. аз сарнавишт метарсидам, ёд гирифтам ман товони тағйир додани онро дорам. аз оянда метарсидам, ёд гирифтам метавон ояндаи беҳтаре сохт. аз гузашта метарсидам, фаҳмидам гузашта дигар товони осеб расондан ба маро надорад. ва билохир аз тағйир метарсидам, то ин ки ёд гирифтам ҳатто зеботарин шапалакам қабл аз парвоз кирм буданд ва тағйир онҳоро хеле зебо мекунад. бояд ёд гирифт ки тағйирро даровард. беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали Шаҳлу Сайфиддинова.